Бародарони азиз, ина барои формаи арабӣ харидан инам ё ҳастай, 5 рубла. Дар бисёр ҷо 25-30 реалай, дар инҷа 5 реалай. 5 тай. Ана румолшам 5 тай. Ҳозир ман якта мегирам, мепӯшум, шумо да нишон метиҳам. Инаи румол шайхиай, румоли сирхай. Ака, ман ба хотире ки, бародарони азиз, ин чизо, ин формо дар магазин ман ҳамин шахсан ай 10 реал камтар нест ва нархшам то 100 я сад чанд реал аст. Фарқ качествоаш камтар шояд ки фарқ кунад, не ки ҳамин качество дар магазин 10-15 реал ай. Ана ҳамин качество дар магазин, ана ҳоз мегумтон чанд сум, ай 15-25 реал сар мешавад. Панотон ба худо, бародаро, фаҳмида бошед. Инҷа ин занак мефурӯшад. Бародаро, мо якта текаша гирифтем ва як тай дига чиша гирифтем, румолша. Ана сару форма қати ҳозир маҳкам мекунем. Ана ки то ҳоло мо хел сару форма напӯшидадем. Шак ман як аз сабаби офтоб будан як сармон сӯхт бисёр, баъд якта шарфи афғонӣ пӯшида будем. Ҳозир боша, анаки шайхӣ. Аки рост дига мо тарзи дохтанша намедонем, чӣ кор медозанд, ама хел дохтаимаш. Як мо шайха биёем, бо сару формара хушбтар созтар мекунам. Ина, бародаро, ина дар пеши масҷид, назди масҷид рафтан, мефурӯшанд, арзон мефурӯшанд, дар дигар ҷоҳо қимат мефурӯшанд. Не ки сабаби арзон фурӯхтаншона ҳеҷ ки намедонад, мо худмонам намедонем. Ана может, остатка, может, дефект дора. Хай, мо ба ҳеҷ чизо аҳамият наметиҳем, барое ки мо намефаҳмем. Шояд ки ягон дефектеро бинем, ки бигем, ки биган ки дефект, мақсад модаша. Инҷа бо сар либос. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародарони азиз, ҳамаи шуморо ният мекунам ки ва дуогӯи он ҳастам, ки Худои бахшандаи меҳрубон дар солҳои оянда дар ҳамин ҷо бошед. Ина ҳамроҳи бародармон домло Эшони Анвар мо имрӯз ҳамин ҷаем. Ин наворро барои он гирифтесем, ки мо ин навор шояд ки охирон бошад. Иншоалло, ки бо мо якҷоем. Меҳмон бигардонад. Бахшандаи меҳрубон қадамҳои мубораки шуморо дар хонаи худ насиб гардонад. Дуо мекунем, Худо бахшандаи меҳрубон кулли муъмину мусулмонро дар роҳи рост, дар роҳи сироти мустақим ҳидоят кунад. Дуо мекунем, ки Худои бахшандаи меҳрубон ҳар бародаре ки бародарони мо ки даст ба дуо мебардоранд, Худои бахшандаи меҳрубон дуошонро мустаҷоб гардонад. Ҳар нияти неке дорам, ба нияти некашон. Дуо мекунем, ки кулли мардуми муъмину мусулмонро ба ин ҷои муқаддас, ба ин хонаи худ насиб гардон. Дуо мекунем, Худо бахшандаи меҳрубон ҳар ҷое ки мо қадам будем, Худо бахшандаи меҳрубон ҳар қадамон савоб ато бигардон. Худо бахшандаи меҳрубон хатоёмонро ислоҳ бигардон, душманонро дӯст бигардон. Дуо мекунем, Худо бахшандаи меҳрубон дӯстонмонро зиёд бигардон. Худованд бахшандаи меҳрубон гузаштагони мо шуморо тариқи раҳматшоифаи ҷаннат бигардон, зиндаҳоро дар пушту паноҳаш нигаҳбон бошад ва имонашонро мустаҳкам бигардонад. Дуо мекунем, ки аз Яздони пок барои бефарзандон фарзанди солим ато бигардонад, барои бебахтон сари бахташонро кушода бигардонад. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон нафароне ки аз ин дунё гузаштанд ва шумо мехоҳед, ки нисбати онҳо дуои нек кунед, Худованд бахшандаи меҳрубон ин дуои неки шуморо қабул бигардонад. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ҳар нафаре ки орзу карданд ин хонаи Худоро, Худованд меҳрубон насибашон бигардон. هو اول و الاخیر و ظاهر و الباطن و هو على كل شيء قدیر. خدا بخشنده مهربان، خدا قادر هستی، به هر یک چیز قادر هستی. خدا بخشنده مهربان خانه خدا نصیبشان بگردان برحمت. Салом алейкум, дӯстони азиз, мо дар Арабистон ҳастем. Фуромӯш накунед, ки мо ҳамроҳи Бургантур ҳастем ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, пешакӣ хоҳиш мекунам, ки слишком строго моро судить накунед. Мо якум бора омадаистем, шояд ки дар наворҳо бисёр хатоӣ бошад. Яке аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки судить накунед. Ҳақам надоред, ки судить кунед, танҳо Худованд бандара судить мекунад. Ба ҳамин хотир, бародаро, эҳтиёт карда дар комментария нависед, ки Дили як касро хафа накунед, наранҷонед. Ба ҳамин хотир то боздид бошед. Бургантур до бениҳоят турҳои ба маъне ҳаҷ, сайру саёҳат. Хайр, иншоалло, ки шумо дар наворҳои мо мебинед. То боздид, худоҳофиз. Чем гуфтан, дар наворҳо нишон додан бо хубтар аст.